Видеои мо дар бораи дар шуруповёрти болгарка и дута баллон мешавад. То охираша тамошо кунед. 11-та дари якхела МДФ, материалаш европейский, Аляска. Замок, петель, ҳама чӣ дора, комплект, оригинал. Яташа монда, мана нишон додем. Бародарони азиз, ҳама чизи навай барои шумо, занг занен оптовый. Дута баллони Портер 83, 82, 12. Қафонангиш 185 14. Нав, истифода бурдагӣ нест. Шуруповёрт, болгарка.